Так, духтаракой на закази кира клиентoi ки чхам да то кор намекунанд, но заказ мекунанд бародаро. Ози 3 пачка общий заказ кардаган. Боли 2 пачка диге ҳамаи сари бо заказ шуд аёшам гирифтан дар кура. Ма мегум ки айза накуна мардако худошона хушун нигоҳ мекунанд. То есть медонанд ки организмда залал мекуна ҳаму чиз. Барои ҳамин фақат ҳамин заказҳои аккора принимат кардем за накош мо таки ҷои чиба фигуротона нигоҳ намекунем, заказ намекунем барои хутона. Нигоҳ кунем хутона. Оли я намуд урӯз яда кас пурсид я намуд витамини ки барои мӯи сар фоида дорад, да, витаминами Д, Б, короче, всё остальное, чтобы всё комплексно было. Иншаллах ва рахмон ки оли чӣ мекунем. Ай Sabır arama ekranı.